Токая дурӯғ мегӯ я пат рӯи рост истода худат янамуд шайтонӣ кардастай рута сиёҳ кардастай ки билет ягон вақт $4000 набуд. Поездҳо кай кушода мешаванд? Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ? Ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад? Ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ? Ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ? Пас ба шумо софсавдоро тавсия медиҳем. Ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба софсавдо муроҷиат намоед. Доруҳо доставка низ карда мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. Бо софсавдо бошед. Офиси софсавдо дар Питер ва Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. имрӯз як хабар ва як ахбороти фаврӣ ба ҳари ҳама тамошобино пешниҳод мегардонем ки тааллуқ дорад ба ҳар як шахсияте ки дар Федератсияи Россия қарор доранд. Москва дар доми беморӣ таътил ва маҳдудиятҳои шадиди якҳафтаина дар пойтахти Русия эълон намуд. Дар Москва бо сабаби шиддат гирифтани сирояти беморӣ маҳдудиятҳои нав ҷорӣ карда шуданд. Тибқи фармони миришар Сергей Собянин дар Москва аз 15 то 19 июн ғайрикорӣ эълон карда шуд. Ҳамин тариқ истироҳати тӯлонӣ дар пойтахти Русия 9 рӯз аз 12 то 20 июн идома меёбад. Дар ҳуҷҷат таъкид шудааст ки корфармо дар рӯзҳои ғайрикорӣ вазифадор аст музди меҳнати кормандонро пардохт кунад. Аз 15 то 19 июн барои ташкилотҳо ва соҳибкорони инфиродӣ низоми кор муқаррар карда шудааст ки шабеҳи рӯзҳои истироҳатӣ аст, гуфта мешавад дар фармон. Яъне ташкилотҳои соҳибкорӣ ва соҳибкорони инфиродӣ аз 15 то 19 июн барои ин шахсиятҳо рӯзҳои ғайрикорӣ эълон кардаги ҳастанд ва шахсиятҳое ки шаҳрвандии Россияро доранд, умуман кору фаъолият мекунанд дар Россия, ӯ шахсиятҳо аз 12 июн то рӯзи 20 июна рӯзи ғайрикорӣ эълон кардаги ҳастанд барошон ва ногуфта намонад ки чанд рӯзе ки истироҳат эълон кардагиянд, ин рӯзҳои истироҳатиро бояд корфармо ба ҳайси рӯзи кор мекардагӣ ҳисоб кунанд ва музди маоши ваёра пардохт кунанд. Яъне ки музди маошона кам накунанд. Ҳамон рӯзҳое ки истироҳат мекунанд вазифа доранд ки ба коргар пардохт кунанд ҳамон пула. Ва инчунин дар фармони миришар Собянин таъкид шудааст ки бояд чораҳо андешида шаванд то ҳузури доимии одамон дар ҷойҳои корӣ кам карда шавад ва ҳавасмандии шаҳрвандон ба ваксинагирӣ зиёд карда шавад. Ва боз қайд намуданд дар давраи аз 13 то 20 июн дар Москва кори боғҳои ҳайвонот, майдончаҳои хӯрокворӣ ва утоқҳои бозии кӯдакон, клубҳои шабона, караоке қатъ карда мешавад. Хизматрасонӣ ба мизоҷ аз соати 11 то 6:00 манъ карда мешавад. Гуфта мешавад ки 12 июн дар Русия аз нимаи моҳи феврали соли равон афзоиши рекордии беморӣ ба қайд гирифта шуда буд. Тибқи маълумоти беморӣ оид ба мубориза дар як шабонарӯз дар кишвар 13510 ҳолати беморӣ ошкор карда шудааст. Яъне ки дар ҳамин 3 рӯз 4 рӯзи охир ҳолатҳои беморӣ зиёдтар ба қайд гирифта шудагӣ, махсусан дар ҳамин Москва худаш чӣ хеле ки мо шуморша қайд намудем айни ҳол ва ба ҳамин хотир бо фармони раиси шаҳри Москва Сергей Собянин ҳамин чиза пешниҳод намуд ва гуфт ки хизматрасонии мизоҷонҳо аз соати 11 то 6:00 дар ҳама ҷоҳо қатъ гардонида шавад. Дар идомаи суҳбат ба саволҳои равонкардагитон ҷавоб мегардонем. То охирша тамошо кунем ки ба саволҳои рӯйкардагитон ҷавоб бигирем. Муҳсин Давлатов нависад: поездҳо кай кушода мешаванд? Бояд ки дар рӯзҳои наздик кушода шаванд, чунки пешниҳод шудагӣ ҳаст аллакай. Айни ҳол гуфтушунидҳо идома доранд. Беҳзод нависад: ассалому алайкум, билети арзон дар куҷо боша? Бародари азиз, билети арзон шумо айни ҳол бо роҳ гирифта метавонед ки мисол агар як бора ин рӯз 13 мерен, шумо ба рӯзи 14 билет гирифтанӣ мешавед, дар ин ҳолат камтар қимат дастрас мекунед. Ва дар ҳоле ки шумо мисол рӯзи 13 мерену ба 25 ба рӯзои 30 билет харидорӣ мекунед, дар ҳамин ҳолат шумо метавонед ки арзонтар дастрас кунед билета. тамошобинони канали юристиҷа, ба ҳамаи шумо ма як канала тавсия метавонам. Ин ҳами экранда канал мебирояд, бидроен да
каналаш ҳама каса обунашен дастгириш кинен ва агар ягон савол дошта бошен ё ки ягонта шавқу рағбат барои спорт дошта бошен рақамҳои ватсапшда бинависонен бо худаш ҳамсуҳбат бишен. Дар Федератсияи Россия қарор дора ва дар масъалаи спорт варзиш дастгиритон мекунад. Каримов нависай: аз Россия холӣ меоянд ба хотире ки билетҳо қиматан ай у тарафам. 80% мардуми тоҷик через Узбекистон меоянд. яъне бародари азиз, аз Федератсияи Россия ширкатҳое ки парвоз мекунанд ба ҷумҳурии Тоҷикистон меоянд ё ки ширкатҳои Русия ки дар Россия қарор дорану ба ҷумҳурии Тоҷикистон мусофирора меоранд, билет фурӯхтани ӯ аз мо вобастагӣ надорад, нархи навои ӯ мемондагӣ аз мо вобастагӣ надоранд. маълум мешавад ки билетҳа ва ё хачон значит қимат мефурӯшанд ва аз сабаби қимат фурӯхтанашон шаҳрвандои тоҷик через Узбекистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон дохил мешаванд. Муида нависа: якай сорбон чӣ ба саволои мода ҷавоб наметаҳем, баъд ай билет харидан визара маҳкам мекунанд ё ки не? Виза ё ки виза дар назар дорен шумо баъд ай билет харидан ами савол додагии шумо виз маҳкам куниш дар билет харидорӣ кардан ягон алоқамандӣ ё тааллуқ надорад. Манучер нависай: бародар зинда бошӣ, видеоҳои шуморо интизорем, ҳар як видеои шуморо тамошо мекунем, хеле шод мешавем. Аллоҳ нигаҳбонат бошад брат. ҳазор раҳмати калон шуморо ҳам худованд нигаҳбон бошад. Бахтиёр Саидов нависай: ака пули камбизоат оилаҳоро регарда наметиҳанд, очам мегиранд, хонаи холамда ду ногирон сағира доранд, чӣ ба надода якаҷон ҷавоб нависен илтимос. Бародари азиз, и пулоли тақсимкуниша оғоз кардагӣ нестанд, яъне ки Бонки ҷаҳонӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон кӯмакпулӣ равон кард барои оилаҳои камбизоат ва ҷумҳурии Тоҷикистон рӯйхат тартиб дод 165 000 оилара ба қайд гирифт. Оилаҳои камбизоата 165 000 оила аз тамоми саросари ҷумҳурӣ мебошад. Мисол мегирем яке аз ҷойҳои ҷумҳурӣ, ҳамин ҷое ки шумо ном гирифтен, яъне Регар, ҳама ҷора рӯйхат кардагӣ ҳастанд ва мумкин ба наздикӣ тақсимотша шурӯъ гардонанд. Ба ҳар як оилаи камбизоат 500 сомонӣ кӯмакпулӣ метиҳанд ба 165 000 оила. Таҷик нависай: салом алайкум акаи сорбон, аллоҳ нигаҳбонат боша. Ака депортатсияҳое ки дар Тоҷикистонем амнистия шида ё мешаванд гуфтестанд, ростае або ячавоне ки олӣ нашида. Шокир нависай: салом сорбон, савол надорум, агар комменти мара хони ягон видеота пропускат намекунам. бародари азиз, ҳазор раҳмати калон барои ҳамаи видеои моро тамошо карданад ва комментария нависагид сипосгузорам. Раҳм Сиваф нависай: як солай билетҳо арзон мешаванд, мегӯ я бор худат зелёни бозор бара интересоват кан. хай и сол ки нашид, соли дига мешавад ждат. Шоёв нависай: парвозҳои доимӣ Москва Душанбе, нархи билеташ чанд сумай? аз Москва ба Душанбе дар назар дошта бошед. Агар мо як видеои карда будем як ҳафта пеш, ба фикрам нархҳои билетҳоро гуфта будем, аз Россия ба Тоҷикистона агар ки ба рӯзҳои дертара гирифтанӣ бошен арзонтар мегирен, яъне 23 000 рубл ё 25 000 рубл. агар ҳафтаву сразу гирифтанӣ бошен ба паго ё рӯзи дигара камтар қиматтара то 30 000 рубл. Саид С нависай: ай журналистат саркада то блогерта дурӯғ мегӯянд. билет 2 моҳ пеш 4000 с гуфта буданд, мардум рафт билет харид 10 000 с, 12 000 харидестанд. то кая дурӯғ мегӯянд? охи як вақт $500 мегӯянд, дурӯғ мегӯянд. бас кинен ҳами дурӯғгӯитона дар ТЖК пури блогер шидаед. яташ рост намегӯяд. рӯи дурӯғгӯитон беморӣ омад, ай рӯи шайтонӣ чанд фоизи Тоҷикистона сел шуш, офати Аллоҳ нишон додактон, бастон нест. пат рӯи рост истода худат янамуд шайтонӣ кардастай, рута сиёҳ кардастай ки билет ягон вақт $4000 набуд. бо нависондай ки $4000 буд, $10,000 шид. Муҳиддин Назаров нависай: акай сорбон, чӣ хел шумо? Кай арзон мешава билетҳо? Як бор ҷавоб тем. ма бале чӣ ки худат. бародар динангӣ видеои мара тамошо кунед. ма дар бораи арзоншавии билетҳо гап задагием ва гуфтагием ки кай арзон мешава ва арзон шава чанд сомон мешава. видеои динангиро дар омада тамошо кунед, ҳамаша мефаҳмед. онҷа мо маълумоти пурра расондагием. Юрак нависай: ассалому алайкум акай, чи арзон нашида? Ами рӯз рафтам нархҳои билет ба Москва 6500 сомоние.
бародари азиз, ман нагуфтам ки арзон шида динанги видеода, вале ман гуфтам ҳолатҳоша ва сабабҳоша ки агар ҳамин ҳолатҳову ҳамин корҳо дар амал шава бо пешниҳоди авиатсияи Федератсияи Россия баъдан билетҳо арзон мешаванд. Сайфиддин Тиҷей нависад: ака ассалому алайкум, бачае ки як фарзанд дора, хизмат чанд сол мекунад? 1 сол ё ки 2 сол? Пара хизмат мекунад ака? Бале, пара хизмат мекунад, 2 сол хизмат мекунад. Агар дар ҳоле ки як фарзанд дошта боша ва ҳамсараш дар батнаш боз кӯдак дошта боша, дар ҳоле ки кӯдакша таваллуд кард, вай падараш аз хизмат ҷавоб дода мешавад бо военни билет. Дар ҳоле ки як писар дошта боша, вай пара хизмат мекунад 2 сол. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем дар ҳаминҷа ва агар ягон саволи дигар ба миён омад, метавонем ки дар инстаграми ма саволои худтонро равон кунед ва дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.